ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, шабатон ба хайру шодӣ бошад. Бародарои азиз, касое ки мошин дилото хариданӣ, як эълони фаврӣ дорем. Як мошин бародарамо срочно пул лозим, мехоҳам мошинашона фурӯхта бошанд. Toyota Camry сафед, суратош дар зери навор мебурояд. Мошин соли таваллудаш 2020, тамоми маълумото дар зери навор мебурояд. бовар кунед, мошини беҳтарин аст, нав аст, нав 4 сола 2020. бародарои азиз, метавонед харида, худо хоҳад иншоалло фақат тӯй ба истифода баред. заксоба касое ки мехоҳед дар шаҳри Екатеринбург мақсад мошина гиред, мегиранд, мебиён. агар касое ки дар Москва қарор доред, мехоҳед мошина гирифта бошед, мошин қарор дорад дар шаҳри Москва. бародарои азиз, мошин хело беҳтарин мошин аст. Toyota Camry худо медонед чӣ хеле мошин. бародарои азиз, заминавора падилиса кунед, шояд як бародарамо мошинхар бошанд, мошини беҳтарин иншоалло мегиранд, фақат дуо мекунанд. бародарои азиз, чӣ хеле ки медонед, мо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем, каме ҳам бошад дар хизмати шумо ҳастем. бародарои азиз, касое ки калачик ҳастед, каменчик ҳастед, ҳоҷи меҳрубон номерошон дар зери навор мешавад, дар хизмати шумо ҳастанд. авиакасси канали фикри шумо, билетҳои арзон аз номи канали фикри шумо гап занед, бо тахфиф карда мешавад, номерошон дар зери навор мешавад. бародарои азиз гашта, касое ки боротонро равон карданед, бисёр савол метиҳед, дар шаҳри Екатеринбург акои Зафар дар хизмати шумо ҳастанд. аз номи канал гап занед, ҳатман барои шумо тахфиф мекунанд. бародарои азиз, ва ногуфта намонад, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекардам, телеграми мо дар поёни навор мешавад, дар омада телеграми мо пайгирӣ кунед. онҷо ба падработгоҳ ҳар рӯз мебурад 3,5-4 дар шаҳри Екатеринбург ва дигар намуди хабарҳое ки фаврӣ ҳастанд, онҷо мо ҷойгир мекунем. ютуба бинед, маҳкам шудааст, тамошо кунӣ қин мешавад рӯз дар рӯз. ва як VPN-и хуб дорем, дар ҳамон телеграми мо силкаша партофтагӣ ҳастем. телеграми бепул метавонед дар омада подключиться кунед, бемалол тамошо кунед Instagram, Facebook, YouTube. худтонро эҳтиёт кунед, дуогои ватан модар бошед. ассалому алайкум.